дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. мулоқот бо дабири кулли созмони милали муттаҳид Антонио Гутерриш. дар Тоҷикистон тангаҳои намунаи нав ба муомилот бароварда шуданд. дар маркази вилояти Суғд маҷмаи хизматрасонии Анситу ифтитоҳ ёфт. панҷакенти қадим ҳифз мешавад. аёдати собиқадори хидмати давлатӣ. кишоварзони Суфиён ҳосили фаровон мерӯёнанд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳошияи мубоҳисаҳои умумии иҷлосии 78-уми маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид дар шаҳри Ню-Йорк бо дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид Антонио Гутерриш мулоқот карданд. дар рафти мулоқот масъалаҳои ҳамкории Тоҷикистону Созмони Милали Муттаҳид ва ниҳодҳои он, инчунин рӯзномаи мубоҳисаҳои умумии иҷлоси 78-уми маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид мавриди баррасӣ қарор дода шуд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд, ки Тоҷикистон ба рушду тавсеаи муносибатҳо бо Созмони Милали Муттаҳид аҳамияти ҷиддӣ медиҳад ва онро яке аз шарикони калидии худ дар арзаи байналмилалӣ мешуморад. ҷонибҳо зимни мулоқот оид ба мушкилоти зиёди сиёсиву иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва амниятии ҷомеаи ҷаҳонӣ, аз ҷумла ташаннуҷи геополитикӣ, даргириҳои мусаллаҳона, хатарҳои терроризму экстремизм, бӯҳронҳои иқтисодиву молиявӣ, тағйирёбии иқлим, табодули андеша карданд. таъкид гардид, ки Тоҷикистон ҷиҳати расидан ба ҳадафҳои рушди устувор, суръат бахшидан ба амалҳо оид ба рӯзномаи 2030 саъю талош дорад ва дар ин самт стратегияи миллии рушдро барои давраи то соли 2030 қабул карда, чандин барномаҳои дигари давлатиро мавриди иҷро қарор додааст. дар рафти мулоқот ба Созмони Милали Муттаҳид барои дастгирии пайваста аз ташаббусҳои глобалии Тоҷикистон изҳори сипос карда шуд. ҳамкорӣ дар самти об, тағйирёбии иқлим ва таъсири оқибатҳои он ба захираҳои об, пешгирии офатҳои табиӣ, рушди иқтидорҳои тавлиди нерӯи сабз, қабули қатъномаи маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид аз рӯи ташаббуси панҷуми Тоҷикистон оид ба ҳифзи пиряхҳо аз мавзӯъҳои асосии мулоқот буданд. вобаста ба вазъи Афғонистони ҳамсоя таъкид гардид, ки Тоҷикистон тамоми имконоти логистикии худ аз ҷумла шашпулро дар марз бо ин кишвар барои расонидани кӯмаки башарӣ ба мардуми он фаро гузоштааст. бозорҳои назди сарҳадӣ аз нав ба фаъолият шурӯъ карданд. ба кишвари ҳамсоя нерӯи барқ, маводи ғизоӣ ва масолиҳи сохтмонӣ низ содирот мешавад. дар рафти вохӯрӣ ҷонибҳо ҳамчунин оид ба дигар мавзӯъҳои мубрами рӯзномаи байналмилалӣ ва минтақавӣ табодули андеша карданд. бонки миллии Тоҷикистон тангаҳои намунаи соли 2023 бо арзиши 20 дирам, 50 дирам ва 1,3-5 сомониро ба муомилот баровард. гуфта мешавад, тибқи қарори мазкур муқаррар карда шудааст, ки ин тангаҳо дар қатори тангаҳои гардишии Бонки миллии Тоҷикистон, ки дар муомилот қарор доранд, баробар гардиш менамоянд. дар шаҳри Хуҷанд маҷмуаи хизматрасонии тарабхонаи туркии Анситу ифтитоҳ гардид. дар маросими ифтитоҳи он раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ва раиси шаҳри Хуҷанд Фирдавс Шарифзода иштирок намуданд. иттилоъ дода шуд, ки маҷмуаи нави хизматрасонии тарабхонаи туркии Анситу аз 2 ошона ва таххона иборат буда, дар як вақт ба зиёд аз 300 нафар хизмат расонида мешавад. дар ин маҷмуа беш аз 50 нафар сокинон бо ҷои кори доимӣ таъмин карда шуданд. ҳамзамон дар ин ҷо ба беш аз 80 нафар наврасони ятиму бепарастор аз номи пешвои муаззими миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дастархони идона густурда шуда ба онҳо тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. масъулини ширкати Анситу таъкид намуданд, ки дар оянда низ барои босифат пеш бурдани фаъолият, бароҳмодани хизматрасонии ҷавобгӯ ба талаботи замон ва ҷалби сайёҳони дохилию хориҷӣ аз тамоми имконоту василаҳо истифода менамоянд. бо дастгирӣ ва пуштибонии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати таҳқиқ ва ҳифзи ёдгориҳои арзишманди таърихӣ чун муаррифгари таърихи ғановатманди миллат дар мамлакат пайваста корҳо идома меёбанд. дар ҳамин замина 5 ёдгории таърихии ҳудуди шаҳри Панҷакент, ки дар қатори онҳо ёдгории шаҳристони Панҷакенти қадим ҳам ҳаст, ба рӯйхати муқаддамотии феҳристи мероси фарҳангии ҷаҳонии созмони ЮНЕСКО шомил шуданд ва ҳоло бо ҳамкорӣ бо шарикони рушд
лоиҳаи ҳифзу барқарор намудани он аз ҷумла панҷарабандии ҳудуди ёдгорӣ амалӣ мешавад. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ҳангоми шиносоӣ бо рафти татбиқи ин лоиҳа бо сокинони шаҳраки Деваштич ки дар шафати ин ёдгории таърихӣ ҷойгир аст суҳбат намуд. дар посух ба муроҷиати онҳо гуфта шуд ки барои таҷдиди роҳи нав ба деҳа ки аз ҳудуди ҳифзшавандаи ёдгории таърихӣ берун аст, мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр тадбирҳои амалӣ меандешад. гуфта шуд ки ёдгории асрҳои панҷум-ҳафтуми мелодии шаҳристони Панҷакенти қадим беш аз 77 сол боз аз ҷониби бостоншиносони тоҷик ва хориҷа мавриди таҳқиқ қарор дошта. аз он ҳамасола ҳазорон нафар меҳмонони дохилӣ ва хориҷӣ боздид менамоянд ва бо бозёфтҳои нодири он шинос мешаванд. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода сокини деҳаи Кабудсанги ҷамоати деҳотӣ Халифа Ҳасан, собиқадори хидмати давлатӣ мӯйсафиди 90-сола Собир Суюновро аёдат намуд. Собир Суюнов нақл намуд ки солҳои зиёд дар вазифаи котиби ҷамоати деҳот кор карда, ҳамроҳи ҳамсараш 6 фарзандро ба камол расонда. ҳоло дар иҳотаи онҳо ва набирои абирагон ба шарофати ғамхориҳои пешвои муаззими миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон давлати пирӣ меронад. сокини деҳаи Сӯфиёни ин ҷамоати деҳот Маъюби гурӯҳи якум Барфи Ҳамроқулова умре ба деҳқонӣ машғул будааст ва ҳоло аз беморӣ ранҷ мекашад. раиси шаҳри Панҷакент ҳангоми аёдат таъкид намуд ки вазъи саломатии ӯро табибон зери назорати пайваста мегиранд. ҳангоми аёдат ба онҳо тӯҳфаҳои пулӣ ва молии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент тақдим карда шуд. кишоварзони хоҷагии деҳқонии Меҳнатобод ва дигар хоҷагиҳои деҳқонии деҳаи Сӯфиёни ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасани шаҳри Панҷакент аз ҳар қитъа замин бо самар истифода намуда дар иҷрои ҳадафи стратегии ҳукумати кишвар таъмини амнияти озуқаворӣ ки бо дастури роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон амалӣ мешавад саҳми босазо мегузоранд. дастранҷи онҳо на танҳо дар бозори шаҳр балки маркази вилояту ҷумҳурӣ низ харидорони зиёд дорад. саҳмдори хоҷагии деҳқонии Меҳнатобод Файзи Сафаров бо аҳли оилааш ҳамагӣ 35 ҳисса заминро ихтиёрдорӣ менамоянд ва бо меҳнати пайваста нигоҳубини шоиста ҳар сол аз он ҳосили фаровони сабзавот мерӯёнанд. ҳангоми боздиди раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ин деҳқонони собиқадор иттилоъ доданд ки дар қисми ин замин баъди ҷамъоварии ҳосили картошкаи барвақтӣ сабзию шалғам киштааст ва ҳоло он дар начъу намост. дар қисмати дигари замин ҳосили пиёзро ҷамъ овардааст ва боздиҳи он ба ҳисоби миёна аз 700 центнери бештар аст. сабзавотпарварони Сӯфиён ҳосили заҳматашонро шафати шоҳроҳи Панҷакент айнӣ ба савдо бароварданд ва харидори он кам нест. дар ин сафар ҳамчунин бо гармхонаи соҳибкор Абдусалом Воҳидов ки дар он лимӯ парвариш мегардад бозид карда шуд. онҷо дарахтони лимӯ ҳосили хуб ҳастанд ва он то анҷоми сол ба дастархони харидорон пешкаш хоҳад шуд. иттилоъ медиҳад дафтари матбуотии раиси шаҳри Панҷакент. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.